салом. шумо медонистед ки зиёда аз 65% мардуми дунё, яъне аз 5 миллиард нафар зиёдтар ба ғайр аз забони модариашон ба забонҳои хориҷӣ низ гап мезананд ва маоши онҳо низ нисбат ба дигарон 40-50% зиёдтар аст. дар тоҷикистон низ донистани забонҳои хориҷӣ худ талаботи замон аст. масалан шумо ҷойи кори сердаромад ва ё вазифаи баланд гирифтан хоҳед, албатта донистани забонҳои хориҷиро талаб мекунанд, махсусан забонҳои русӣ ва англисӣ нақши муҳимро мебозад. барои ҳамин барои шумо усуле лозим аст ки баробари фаъолият ҳам забонҳои хориҷиро бемалол омӯхта тавонед. дар ин кор бошад аудиокурсҳои инноватсионии OneBook ба шумо имконият медиҳад ки забонҳои русӣ ва англисиро дар дилхоҳ вақт ва дар дилхоҳ ҷой ҳар рӯз 2 соат вақти худро ҷудо карда осон омӯзед ва ҳамагӣ дар 6 моҳ озод суҳбат кунед. ширкати OneBook ба муносибати рӯзи дониш ба аудиокурсҳояш тахфифи 45% эълон намудааст. тахфиф то 1 сентябр аст. шитобед худи ҳозир ба рақамҳои 35 81 31 31 занг зада фармоиш диҳед. мо аудиокурсҳои шуморо ба дилхоҳ ҷойи Тоҷикистон бурда мерасонем. бурда расонидан бошад ройгон аст.